салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз анҳамин хел як субҳонаи осонак бо маҳсулотҳои дастрасро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин субҳона ба мо лозим аст батони реза кардашуда, 2 сосиска, 1 помидор, 2 та тухм ва панири мулоим. Дар аввал мо ана ҳамон 2 тухмро мегирем, як таашро пурра меандозем, як таашро сафедиашро аз зардиаш ҷудо мекунем, зардиёро отдельно мегирем барои дар рӯяш молидан. баъдан сосискаҳоро гирифта анҳамин хел реза мекунем. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. касе ба канали мо тоза пайваст шудааст, хуш омадед, миннатдорем аз ҳамаи шумо. анҳамин хел помидорҳоро низ гирифта ба монанди кубикчаи хурд реза мекунем. чоркунҷаи хурд реза мекунем. мо дар ин ҷо истифода бурдем гашнич, метавонед укроп ё ин ки петрушкаро истифода бубаред. анҳамин хел реза мекунем. на он қадар хурди хурд. ҳамаи инҳоро дар як зарфе ки тухмро гирифта будем дар ҳамон меандозему каме намак мекунем, омехта месозем. вақте ки якҷоя шуданд бо тухм, мо ҳамон панири мулоимро меандозем, яъне сир. ҳамин хел сирро меандозем ва боз якҷоя мекунем то ҳамааш якхела шуданд. ҳамин хел ки якхела шуд, ба ҳама ҷояш якхела сир паҳн шуд, мо 2 қошиқ аз орд истифода бурдем. орд меандозем. якҷоя мекунем. ҳамин хел тайёр шуд. Ба як тараф мегузорем. батонҳои реза кардашударо мо ҳамин хел мегирему ҳамин хел реза мекунем. даронашро ҷудо мекунем. ҳамин хел ҳамааш ҳамин хел ҷудо шуд. ногуфта намонад, мағзҳояш ба мо лозим меояд. ҳамин хел мемонем дар листи духовка ё дар листи тафтон. дарунашро аз ҳамон маҳсулот пур мекунем. мо аз ҳамон қадар маҳсулот ҳамин 8 дона тайёр шуд. ана ин мағзашро ҳамин хел мегирем, тунук мекунем. ба шакли дарозрӯя мебурем. ҳамин хел мебурем. дар болои ҳамон ҳамин хел ороиш медиҳем. хеле осон, камхарҷ, хушхӯр аст. ҳатман тайёр кунед дӯстони азиз. ҳамин хел ки тайёр кардем ҳамаашро, ҳамон як зардиро бар рӯяш мемолем. ҳамин хел карда шурӯъ карда ва дар тафдон ба муддати 15-18 дақиқа мегузорем. ҳамин хел пухт. ба ҳама иштиёи таом. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.